Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар шидем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем, не ки беҳтарин наворе бардро. Дар ин навор ҳозир ман мегӯм чи ҳастай. Заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад бардро. ай шаҳри бохтарай, ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Хуҷанд, хулоса квартираҳои беҳтаринай ва як материоли дигаам фурӯшиай бардро, мисол қувваи аккумулятор қатӣ мегарда. хулосаи видеоро тамошо кунем, беҳтаринай. ва аз киҷое ки хона, замин, квартира шумо дар корай, дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам бардро. агар ягон кас мисол хона, мошин ё чизе ки барои реклама дорен, дар ҳамин рақамҳо танҳо дар WhatsApp-аш бинависен бардро. мо дар видеои оянда чизе дорен, мақсад рӯӣ мекунем, реклама мекунем. ва ҳам як дона лайки беплам агар имконият боша биҷиқен, бо мо хела хелсанд мешем. рафтем ака. дӯстони азизам, ман аки навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро бо диққат хушра гӯш кунем бардро. як бародар ана бардро гуфта ки ҳамин материалро реклама ки бардро, мисол ҳамин материал ҳозир ман гап мезанам, бисёр чизи хуб айне ки мисол барои боркашӣ бовар кунен, мисол на бензин мехӯра, на газ мехӯра, фақат ҳамин свет мехӯра. хай свет мисол мумкин камтарак бихӯра. нависагия ки срочно материали фурӯшӣ дар ҳолати хуб қарор дора, аккумуляторош навай бардро. аккумулятор дора ҳамин мисол, фақат аккумулятор қатӣ, қувваи аккумулятор қатӣ мегарда. нависагия ки маълумоти бештар аз занг бизанен, ҳамаша мефаҳмонам. дар шаҳри бохтарай нархша 9500 сомонӣ мега, арзонам мекуна. занг бизанен. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. ин хонаи десем бардро қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, наздики 44 чашмада будай. 12 сотиқ заминда 3 дархона кардагия бардро, 2 дархонаш ремонт дора, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. як дархонаи дигаш бардро ремонт надоштай. ов свет ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора. хона ҷои зурдай бардро, нархша 140 000 сомонӣ мега. харидори аниқ бошен, арзона мекуна. бардороне ки беҳтарин нархай хулоса. 12 сотиқ замин, 3 дархона дар ноҳияи шаҳри Туз, 140 000 сомонӣ. занг бизанед. дӯстони азиз, ози хонаҳои фурӯширо қатӣ мисол яд чизи дига гап мезанем, баъд квартираҳои арзон дам мегзарем. квартираҳои арзон беҳад не ки мисол бисёртар айда дар ҳамин видео тамошо кунен, беҳтарини баъд омадагия хулоса. дӯстони азиз, қолабҳои брӯчатка ва дики камени фурӯшӣ ҳамаш комплектам бардро. 10 намуд заминӣ дора, 6 намуд барои девори сокл дора, 2 намуд бардур, 2 намуд ступенка, 2 намуд кӯзаи гилдон ва 1 намуд шероз дора бардро. тарозу, битономешалка, ана вибрастол ҳамаш бардро комплектан. мисол чизи хуб айне ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, бозори Кушонёнда, нархиш 50 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. ё ягон мошини созам боша, гуфтагия бардро алишам мекуна. ина бардро дига суратоша тамошо кунен. ман хай мисол чанд қа маълумотша ҳамаша шумода гуфтам. агар шумо мисол ягон маълумоти иловагӣ дорен ё ки ягон савол дорен, метавонен ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанен бардаҷоно. мисол ана қолабҳои брӯчатка ва дики камени фурӯширо бихарен. бардорои азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бисёри бардоро менависанд ки ай шаҳри Душанбе ягон хонаи арзонтар шавад монем. бардорои на хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чоргултепа, пишти заправкаи Фирӯза будай, 3 сотиқ замин, 4 дархона дора. беруни хона бардоро ремонт кардагия, дарунша хай мисол я шпаклёвка мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ, мисол я рангш мезанӣ, ҷои хуб дай. ов свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, бания бардоро дар дирини хонаи ҳоҷатхонарам доштай. айрои калон то хонара бардоро анараҳаш асфалтай. нарша 155 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. дар шаҳри Душанбе бардоро пишти заправкаи Фирӯз, 3 сотиқ, 4 дархона, нархиш 155 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш ҳаст, имо WhatsApp дора, занг бизанед.
бардрози хонаҳои заминро қатъи заминҳои фурӯшӣ гап мезанем, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. Бо диққат гӯш кунед. бардрои замине десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, номи пешинаш Қимсангир, тарафи Махтумқулӣ, кӯчаи Аҳмадобод. 10 сотиқ замин дора бардро, фундаменти 4 дархона ва як калидора рехтагия фундаментча. ду деволи дигарам бардро вардоштагиян чихеле да сурат десен, ов свет ҳастай, даруни қишлоқай бардро ҷош ободай. Мардум зиндагӣ кардесан чихеле да сурат десен. Ана ҳуҷҷатош 100% мега, нархша 60,000 сомонияй бардро. соҳиби ҳамин замин мега ки бардро срочни пулум дар корай 60,000 сомон. Ана нархш беҳтаринай хулоса. бо арзон ҳам мешава, мисол касе харидор бошен арзон мешава. дар ноҳияи ҷайҳун, номи пешинаш Қимсангир, 10 сотиқ замина, ана 4 дархонара фундаментчиш вардоштагияй 60,000 сомон. бо як бор дигар мегум тон занг бизанед. бо ина видео шастае бардро, ина бародар гап мезана, гӯш кунед. салому алайкум. ин замини мо замини фурӯшӣ аст. хеле бо нархи хубу арзон мефурӯшимаш. ин заминша агаротшина агаротша инҷа боғша инаю ниҳола ҳастанд. сабаби чанд қана будан мон ниҳоби о мондагӣ нигоҳбӣ накардем. инҷа бози роҳат шундаги кинҷи симочка шундаги инҷа ҷавон меемӯзи инаю хонаҳо монанд. даруни қишлоқ аст. ҳамсояҳо зиёд ҳастанд инҷа. ина ҳамсояҳои ду пара ҳамсоя ҳастанд. ина ҳамсояҳо монанд. инаи фундамени русский баняй. инаи хона 4 дар хона ҳаст. калидор кати. ина фундамениш 60 дачилай. хеле фундамени бахуват аст. деволои наз ҳастанд. мо байни қишлоқай ин агаротҳо монанда. инҷа бо ҷои говчаро дорем. ина моло рафтаистанд. метавонем ки бо нархи хубу дастрас иншоалло соҳиби хонаи хуб гардем. ина ҳамсоя ду тарафа ҳамсоя аст. инҷа траншет кардан мешава. ина траншет кардан мешава, агарот кардан мешава. марҳамат кунед. хаста набошен дӯстони азиз. мегзарем ба шашум эълони имрӯза. бардро ишам замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. соҳиби ҳамин замин мега ки 3 сотиқ замин ду бино дора дар шаҳри Ҳисор. ана шарорада уртабыз. дар наздикии Ҳисорай барқ ҳастай, ов нестай. беҳуда занг назанем гуфтагия дӯстони азиз. хоб 3 сотиқи ду дархона чихеле десен, хай новостройка, коробка бигем мешава. нархша 40,000 сомонӣ мега. 40,000 сомон. хай мисол свет бидаю, ов набидай. мумкин хай қарибида ов биёранша. 40,000 сомон дар шаҳри Ҳисор, тарафи шарорада. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ҳамя доналайки беплам биҷиқен. бардрои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар, духонага дар 8 этаж қарор дорад, 56 квадратни метр. дом бардро новостройка чихеле десен, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира гуфтагия ки срочна квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар маҳаллаи 9 микрорайон, пеши Газпром дабдай. дом бардро 10 ошиёнаи, хона дар 8 ошиёна қарор дорад. духонага чихеле гуфтам бардро дар шаҳри Турсунзода. нархиш 136,000 сомонӣ, арзонам мекадай. ана бардро новостройка 136,000 сомон духонага. номерои телефонаш ҳаст. маълумоти бештара занг бизанед. бардро бисёр вақт менависанд ки квартираҳои арзон бумон. бардрои нами квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. ноҳияи Кушониён бардрои номи пешинаш Бохтарай, номи навш Кушониёнай. як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр дар сентри Кушониёнай. бардро домои пешина хона ремонт дора. соҳиби квартира мега ки ҳама тарафа ремонт кардагиемша, срочни пул мон дар корай. як хонагай бардро дар сентри Кушониён чихеле гуфтам, нархиш 120,000 сомонӣ мега. бовар кунем беҳтарин нархае. ҳамин сум боша ҳозир бихариш хубайне ки 120,000 сомон дар ноҳияи Кушониён як хонага. бори дигар мегум тон ина номракҳои телефонаш занг бизанед. бардро мегзарем ба 9 эълони имрӯза. ҳамя доналайки беплан биҷиқен ки бовар ки овозо гирифт.
дӯстони азизи квартире дестен қарор дорад дар шаҳри Норак. як хонага дар 2 этаж қарор дорад 35 квадратни метрае. домои пешинае бардуро хона ремонт кардагие. ана шаҳри Норак кӯчаи Шамсулло Юсуфӣ доми 2 квартираи 9 дабдай. ана аки нархша гӯш кунем бардуро. як хонага дар шаҳри Норак хеле гуфтам нархиш 115 000 сомонӣ бо арзонам мешава. беҳтарин нархе. вай вай вай. занг бизанед хулоса касе ки сум дора бихарем бешухӣ. 115 000 сомон дар шаҳри Норак як хонагае. дӯстони азиз эъломона давом метем аз ки ҷое ки замин хона квартира дар кораи шумо дар комментария бинависед. ман ҳастим иншоалло дар видеои оянда барои шуморо арзон ёфта реклама мекунем. шеҳрои нар бардурои квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. шаҳри Истиқлол ба фикрам бардуро вилояти Суғда дохил мешава. хоб духхонага дар 2 этаж қарор дорад 55 квадратни метр. домои пешина хонаи ремонти хушрӯ кардагие. на самом деле хай ремонти хушрӯ дошта бардуро ана нархша 150 000 сомонӣ мега. дар шаҳри Истиқлол бардуро духхонага 150 000 сомонӣ. ина номерои телефонаш номерои Тоҷикистонае бардуро бе ташвиш занг бизанед хонаи арзона бихаред. дӯстони азизам мегзарем ба 11 эълони имрӯза. бардурои квартире дестен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 5 этаж қарор дорад 36 квадратни метр. ноҳияи Фирдавсӣ пости Чинтепада қариб будай. домо бардуро нана дом навастройкаи хона без ремонт коробка. соҳиби квартира гуфтагия ки барои бардурои ғариб нияти хонахарӣ доранд мисол арзонаш мекунем. як хонага дар 5 этаж қарор дорад 36 квадратни метр. пеши пост перегородка бардуро монтаж ана шкатурш кардагӣ будай. хоб дом дар роҳи калон наздикай. мактаб ана наздикиш дабудай. дом 5 этажа подвалам доштай ремонт мекуниву медрои зиндагӣ мекунӣ бардуро. хулоса маълумотиш хай амиқа будай. нархша 119 000 сомонӣ мега. коробкаи бардуро хай мегирия ремонтш мекунӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. дар шаҳри Душанбе тарафи Чинтепада 119 000 сомонӣ. занг бизанед. дӯстони азизам хаста набошен. имрӯз камтар настроение буд ба фикрам кам як хел ҷода шӯхӣ кардаам хай гап задем бардуро. хай мо ҳам мисол айпаи дига короам ҳастем. гоҳ вақт настроение дорем гоҳ вақт надорем. ҳаракат мекунем ки мисол барои шуморо хушрӯ гап зада бифаҳмонем битентон. ана аки бардуро раҳмат барои дастгиритон пеш аз ҳама ки то охири навор тамошо карден. агар имконият дошта бошен ҳамун як дона лайки бепала биҷихен. ҳамин видеоро дар имо чӣ сайто дорем падилитса кунен бо мо хеле хирсанд мешем. як рӯз пас ду рӯз пас ҳаракат мекунем ки барои шуморо замин хона квартираҳои арзона мисол барои шуморо реклама кунем. аз ки ҷое ки бардваҷоно апаҷоно хоҳарҷоно мисол аз ки ҷое ки шумо дар замин хона квартира дар корай марҳамат дар комментария бинависен. ма ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда барои шуморо ёфта реклама кунам. бори дигар бардуро раҳмат барои дастгиритон. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунен. хай.